яъне ки муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Раҳмон Юсуф супориш дод ки виезди шуморо ягон кас маҳкам намекунад, то шуморо дар ягон ҷо проверка накунанд ва як гапи дигаре ки ман должен нестам бо барои тиброрум диплома нишон будам. мо аз ширкати Шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиумная паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен, аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Додситони Куллии Ҷумҳурӣ масъалаи муомилоти тамоку ва машруботи спиртиро дар кишвар ба миён гузошт. طبق اطلاعات دفتر مطبوعات مجلس ملی، محترم رستم امامعلی با رحمان یوسف دادستان کلی کشور سپارش داد که یکجا با دیگر ساختارهای مربوطه وضع معاملات محصولات تماکو و مشروبات اسپریتی در بازار استعمالی کشور را تحلیل نمایند و بخصوص خرید و فروش آن را از جانب نابالغان پیشگیری نمایند. یعنی که محترم رستم امامعلی با رحمان یوسف سپارش داد در این موضوع و رئیس مجلس ملی خواسته است که برای تکمیل قانونگذاری در سمت معاملات تماکو و محصولات اسپریتی تکلیف‌ها ارائه گردند. این در حالی است که در جمهوری تاجیکستان از 1 январи соли 2022 регламенти нави техникии истеҳсоли машрубот мавриди амал қарор гирифт. рейдҳо гузаронида мешаванд ва пешгирӣ мекунанд аз истифодабарӣ ва аз фурӯш барои ноболиғон, яъне тамоку ва машруботҳои спиртира. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. иброҳим нависонда: салом алейкум ака, ман документ надорам, билет дорам, аэропорта депорт намекунанд. дар ҳолате ки агар аз шумо ҳуҷҷат напурсанд ва тафтиш накунанд, виезди шуморо ягон кас маҳкам намекунад. марина нависонда: салом, роҳи оҳан кай кушода мешавад? илтимос аниқ кунед. роҳи оҳан аз ҷумҳурии тоҷикистон ба федератсияи Россия агар дар назар дошта бошен, аниқ нестай оли. Максим Хаитов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон, ман запрет дорам дар Россия, зани кӯдак дорам, гражданини Россия, ман адвокат гирам, запрет ма ҳуй мекунанд, раҳмат. дар ҳолате ки ҳамсари шумо шаҳрвандии федератсияи Россияро дора ва шумо кӯдак дорем, бале ба воситаи адвокатҳо метавонанд ки ҳамун суде ки постановление бировардагияи шуморо запрет кардагиянд, ҳамуҷата обжаловатса кунанд ба мақомотҳои болоӣ ва мумкин ки виезди шуморо кушода кунанд. Ильёс нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, мара 2 сол пеш дар метро штраф карда буданд, барои бемаска наспоридам, чӣ мешавад? Тоҷикистон бурам депортум мекунанд ё ки не? бародарои азиз, ман чандин бораи аллакай гуфтаистам ки то шуморо дар ягон ҷо проверка накунанд барои ягон нарушения ё ки барои қарздидор бидантон ё ки барои бедокумент бидантон депорт намекунанд. дар ҳоле ки шуморо мебаранд, ному фамилиятонро тафтиш мекунанд, ягон нарушения ки биромад, баъд метавонанд ки депортон кунанд. муҳаммад нависонда: салом алейкум брат, сози сроки запрета чӣ хел бифаҳмем ва кушоида мешава? илтимос ҷавоб диҳен. срокша аз ҳамунҷа фаҳмида метавонем ки постановление бировардагияи суд ё ки ягон ҷое ки қарор бировардагӣ бошад. Қурбонов нависонда: салом алейкум ака, номероша нави Симон, автобус Душанбе Москва. ростига ман номерошона надорам, вале тавсиятон метиҳам ки касе ки мехоҳад бо тариқи автобус аз Душанбе ба Москва сафар кунад, анамун автовокзал мерен, муроҷиат мекунен, мумкин ҳамуҷада бошад. далер нависонда: ҳамин ти худа натури юристи диплом дорӣ ё ки не? иқадар бисёр гап мезанӣ. бале бародари азиз, ман диплом дорам, шукри худо ки ман 5 сол хондам донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маълумоти пурра дорам, маълумоти олӣ дорам ва як гапи дигаре ки ман должен нестам бо барои тиброрум диплома нишон будам. кайфият тиҷей нависонда: салом алейкум ака, агар грижа диск дошта бошӣ дар миён хизмат мебаранд? не бародари азиз, бо тариқи ҳуҷҷате ки духтур да ту додагиай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошӣ. карпи нависонда: ваени билет харидан мувофиқи қонун бояд чӣ хел харидан дар кор? ба военкомати ноҳиятон ҷои зистон мераи муроҷиат мекунӣ, агар ки дар рӯйхат номитра қабул кардан 26880 сомон пардохт мекунӣ
ва дар муддати 1 моҳ вайни билета мегирӣ. раҳмонов нависондаи: ман паспортамро гум кардам, ватан рафтан мехоҳам ва мехоҳам пеш аз ватан рафтан паспортамро аз консулгарӣ гирам. барои ин чӣ ҳуҷҷат лозим аст? дар ҳолате ки ман ягон чӣ надорам. дар ҳолате ки ту ягон чӣ надорӣ, ба ту паспорта вастанавид карда наметиҳанд коркунои консулгарӣ ё ки сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон. ба воситаи возвращения народину метавонӣ ки ба ватан баргардӣ. гардаш нависондаи: салом бародар, Volkswagen Polo 2019 1.6 моторш, растамошкаш чанд сум мешавад? илтимос ҷавоб деҳед. як мисолтон меёрам бародарои азиз. дар ҳолате ки аз тарафҳои Европа агар шумо мошин бидоред, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон растамошка кардан 43% дар бар мегирад, агар ки аз тарафҳои Европа биёрен, ва агар ки аз тарафҳои Федератсияи Россия биёрен, растамошка кардан 38% дар бар мегирад. ин фоизо чиро дар назар доранд? ҳар як мошине ки вориди Тоҷикистон мешавад, дар таможни нархномаи худша дорад ва ҳамун нархномаро ба фоиз ҳисоб мекунанд, суми растамошкаш мебурояд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.